ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Як мошини фурӯшӣ аст бародарон, Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли барои 1990 солае ки неки даруни салоншон мегад 97 кадаге мегад соҳибшон. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио моторош 1.6 модула мегад. Коробкаш механикае. Мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад нав мотор кадаги астае. 4та балонои 50% мегад соҳибшон. Салоншам нормалне. Радной краска. Мошин нахадо мегад. мегири ҳай мекунем. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. Нархаш 18000 сомоне ки бародарон, боз арзон, муомилаи хубам дорад ки мошин вариантҳои алишам астае. Ягон опелои хечбекам бошад мегад, алиш мекунем ва бо далша мегад маслиҳат мекунем. Кадоме ки сумкада мехад арзонтар метиҳад, кадоме ки алиш мегад ба опелои хечбек дар ноҳияи Ҳамадонӣ қарор дорад. Номерошон кор мекунад. Маромад тамос гирем. Бештар маълумотша ба шумо мефаҳмем. мошин хеле дасти як одам нагаштагае. Маромад тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, Toyota Camry аст ки соли барои 2007 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио моторош 2.4 литра, коробкаш автомата. Мошина мегад сайзяниш беҳтарин. 4 диска, 4 балони 80%, кондиционер, электропакет, радной краска. неки мошина нагуфтанд ки американска, Европа, яъне ки Дубай нагуфтанд. иша аз соҳибашо мегирем. маълумотош хело ками бад аст бародарон. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 87000 сомоне ки боз муомила савдо мекунем мегад дар назди капоти мошин. Toyota Camry 2007 сол, ҳамаш 100%. бо арзонам мекунем мегад мошин дар территорияи шаҳри Душанбе. кадомтон ки мехаред маромад тамос гирем. фақат харидор одамо боша мегад, беҳуда, яъне ки нороҳат накунад мегад соҳибшон. аз шумо хоҳиши лайка монед ва имконият бошад навори моро дар ватсапи мотон подлица кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, як аст Opel Sedan аст ки Opel Astra F дар кузофи седан соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио моторош 1.6 литра, коробкаш механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, неки меличовка камтар кор дора мегад соҳибшон. 4 дискаи простой. намехи рангорур мошин хеле састеняе. мошин камтар кор дора мегад, неки нагуфтанд гиҷоша камтар кор доштае. дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. нархаш 18000 сомоне. инашам бародарон, бо арзон кадам метиҳад мегад, яъне ки муомилаи хубам дорад. маълумотош каме бародарон. кадомтон ки мехаред маромад тамос гирем. шумо агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, гов, мол чизе ки дошта бошем барои фурӯхтан, маромад сурат ва маълумотша роя кунем. мо дар видеои оянда инам хел эълонда фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, ВАЗ 2107 астае ки молодежни мошин соли барои 2000 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио моторош мега 1.3 литр экономия, каммасраф, коробкаш механика. мошин мега 100% дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега пулткати мега дарош, центра замока, электропакет, дудари пешаш ойнаош, дудари пеш мега электропакетае, яъне ки центра замокам дора. мошин пулткати ӯй мешавад. радной краскамаш 100% мега соҳибшон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хурҷанд. нархаш 15000 сомоне ки боз арзон ва муомила мекунем мега. 4 балонои 60%, дискаҳои худаш, салоншам тозае. мошина бин аз пеш бинем мега пушаймон намешавед. мошин яъне ки нахадо тоза астае. маромад кадом ки маҳфулат тамос гиред, бештар маълумотша пурсед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон, мерседесҳои спринтере ки мошинои яъне мусофиркаша, боркаша чӣ хеле ки ба шумо маъқул боша, ҳамон хел хитом бо фаҳмида мегирем.
соли барои шуш 1999 солае ки сӯзишфурӯш мегӯяд дизелай объём мотораш 2 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд 100% дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мотор мусо 5 тага мега коробка 100%, документ солона дора мега, номерош транзит, баллону ҳамаш нава мега, аккумулятори пачка. хоб дӯстони азиз, хайбо дигар шамега трезавуш мега шишагия. маълумотои пурраша аз худашон мепурсед. мошин дар температураи шаҳри душанбе, нархаш 48000 сомония, савдо ҳам мекина мега 4 баллонои нав аста. мошин 100% мегӯяд, яъне ки дизел мерседесои спринтер. ба кадоми шумо ки ҳам хел мошин ки лозим аст, маромат тамос гирен, маълумотои пурраша бо худатон гиред. мошини фурӯшии навбатии сарбарадорон ВАЗ 2107 ҳастае ки соли бароиши инашам 2000 ҳастае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. объём мотораш 1.5 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷатҳои мошин бурчидагия мега ҳуҷҷат надорад. мотор коробка 100% мега соҳибшон. мошин дар шаҳри душанбе, нархаш 7800 сомония. ягон чи муомила мекунад дар назди капоти мошин ба телефон умуман савдо намешавад. аз шумо хоҳиш ва илтимос дорам ки фақат конкретна одамони харидор. мошин агар савдо ки нашуда боша, метавонед шумо савдо када гирен срочная дар шаҳри душанбе 7800 сомонӣ. мошини фурӯшии навбатии сарбарадор мошини мусофиркаш ҳастае ки Hyundai Starex, яъне ки газагиш кардае ки шумо чанд бор хоҳиш кардем ки Starexҳои газ катӣ будем ва баъри шумо омода кардем. Hyundai Starex соли бароишаш 2000 солае ки газ катия барадорон, объём мотораш 2 литраи, коробка механикаи сайстани мошин мега нахадвай. 4 баллонои средния мега, 4 диска, родной краска, мошин нахаду, нашод ҳуҷҷат, хадавой, задаги пуштаги чизо ягон маълумот нестае. дигарша аз соҳибашо худатон ани хада мегирем. нархи мошин 26000 сомония баратон бо савдо ҳам дорад. яъне ки 2000 сол газ кати 26000 сомонии мошин дар пойтахт шаҳри душанбеда қарор дорад. кадоме ки мехара мега биёяд мошина аз пеш бина бо савдо ҳам муомила дорад. маромат тамос гирем, бо ани хада гирем. мошинчаи фурӯшии навбатии сарбарадорон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 2 литраи, коробкаш автоматае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои худаш, 4 баллонои 60%, электропакет, салон тоза, родной краска, мошин мегад нахадвай. ба кадоме то ки маъқул аст, маромат мошин срочно фурӯхта мешавад, яъне ки бо нархи арзон. нархаш 36000 сомония барадорон, боз арзона мекида мега мошина бин аз пеш бинен савдо ҳам дорад. дар шаҳри ваҳдат мошин айни ҳол шаҳри ваҳдада ҳамин мошин қарор дорад. ба кадоме то ки маъқул аст, маромат занг занен. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, навора падилса кунед. мошини фурӯшии навбатии сарбарадорон газ 2410 ҳастае ки инам хеле мошинаи советский, яъне ки волга мегӯянд, чи хеле ки ба шумо маъқул бошад. соли бароишаш 1991 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 2.4 литраи, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 100%, мошина мега хело молодёжни кадаги аста мегӯяд. мошин нахадва аста, ягон проблема надорад. ба кадоме то ки маъқул аст, мошинча молодёжни, хай бо тамос гирифта бештар маълумотча мепурсем. мошин дар шаҳри ҳисори айни ҳол нархаш 21000 сомония ки бадонест, боз савдо муомила мекунем мега маҳсулият дорад. срочно сум дар кор мега мошина биё аз пеш бин ҳай кун мега, баъд савдо мекунем. дар шаҳри ҳисор нархаш 21000 сомония, рақамошон мондаги аст. маромат тамос гирен, бештар маълумотча пурсед. мошини фурӯшии сарбарадорон Mercedes-ҳои 190 ҳастае ки чи хеле шумо дар квартира хоҳиш мекардем, ина баҳри шумо омода кардем. соли барои 1987 солае ки дизелае. объём мотораш 2 литраи, коробка механикаи мошин мега нахадвай, дар ҳолати корӣ қарор дорад. 4 баллонои средни, 4 дискаҳои худаш, мошин мегӯяд мотор хадавоямаш 100%. айб надорад мега, ҳолати мошин беҳтарин. дар шаҳри хуҷанд, яъне ки ноҳияи масҷоҳба қарор дорад. нархаш 18000 сомония, бо арзонтара мекунем мегӯяд, яъне муомилаи хуби арзонтар када метия мега соҳибшон. ҳама ҷош мегӯяд 100% кор мекунад. 18000 сомонӣ арзон мешавад. маромат тамос гиред, бештар маълумотро худатон фаҳмед.
ماشین فروشی نوبتی سواربرداران اوپل استرا اف است که در کوزه کاروان سال برای 1992 سال که بنزین است هردش کار میکند. آبی موتورش 6 لیتری پراستوی کاروبکا مکانیک ماشین میگه در حالت خوبی یعنی میانه میگه در حالت خوبی میانه قرار دارد. ماشین میگه خیلی میلیچوف کار داره میگه نه که بالونش سردنی دیسکای خودش یک کراسکاش میکنه میگه بعضی جوش بهش دیگه بعد رازنو کراسکا میخه ویشنوی سویتای کانتر کراسکا هم خیلی کار داره. نکی ماشین میگه ارزان میتونه میگه 12000 سومونی نرخشه با بیا از پیش میگه با یگون چی ارزان میکنه میتونه میگه 12000 سومونی معامله کانتر دیگه دارد. در تریتوریا دوشنبه قرار داد نرخش 12000 سومونی یعنی اوپل کاروان 92 سال حالتی میانه. با کدام تو که معقول است همه خیلی ماشین همه خیلی نرخ خوده مرامت تماس کنیم بیشتر معلومات از صاحبشون پرسید. ماشین فروشی نوبتی سواربرداران اوپل استرا اف اینش هم در کوزه خیچبک سالی برای 1998 سال میگه صاحب شد. بنزین گاز هردش کار میکنه. آبی موتورش یک 6 لیتر کاروبکا مکانیک ماشین میگه در حالت خوب بهترین قرار دارد. ماشین میگه میگیری با رحمت میگوی میگه ماشین به حد بعد تازه هم نرخش هم ارزونه. اگر که شما اسپیت کردید میتونید که خریدش نرخش 29000 سومونه که برادران باز کانتر دیگه اگه چی معامله میکنه میگه 22 کانتر دیگه 4 بالونای نو 4 کالپاک سالن توزه رادنوی کراسکا همش میخه کاریشنی سویتای در تریتوریا شهر دوشنبه قرار دارد. کدامی که میخرد سراش میگه سومی نالیش کرده بسیاری بعد نه یگون کانتر ارزان میکنن. از شما خواهش و التماس دارن که بهوده یعنی که زنگ نزنن. با کدام تو که معقول است اگر میخرید مرامت تماس گیرید. شما اگر هم خالی ماشین فروشی خانه زمین کوارتیر یگون تکنیکا گو مول چیزی که نباشه برای رکلام کردن مرامت صورت و معلومات پوراش در نمره ایمو یا واتساپ روی که مون نمیخه رکلام دا میگذاریم. این بود 12 ماشین فروشی ما تا ویدیو آینده خدای نگهدار همه شما.